тоҷикистон дубора бо худ доштани гувоҳномаи бемории COVID-19 ва сертификати воякубӣ аз ин беморӣ дар гузаргоҳҳои марзиро ҳатмӣ кард. мақомоти беҳдоштии кишвар мегӯянд ин тасмим ба дунболи бад шудани вазъи эпидемикӣ дар кишварҳои ҳамсоя ва хориҷӣ дур гирифта шудааст. бояд шаҳрвандоне ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мешаванд ҳангоми фурудоӣ ё ин ки гузаштан аз нуқтаҳои сарҳадӣ ба мақомоти нигаҳбони сарҳад ва ки дар он ҷо кормандони соҳаи тандурустӣ низ ҳастанд шаҳодатномаи тиббӣ ё ки маълумотномаи тиббӣ оид ба натиҷаи манфии таҷзияи занҷири полимеразӣ ё ин ки ПЦР-ро бояд пешниҳод кунанд ва дар баробари ин бо худ бояд сертификати ваксинакунониро дошта бошанд. дар сурати надоштани яке аз ин ду санад тавассути табибон дар нуқтаҳои санитариву карантинии гузаргоҳҳои марзӣ мусофирон аз ташхис гузаронида мешаванд. оҷонсии ҳавонавардии Тоҷикистон хабар додааст ки мусофирон дар нуқтаҳои билетфурӯшӣ аз ин тасмими охири ситод огаҳ карда мешаванд. тибқи мушоҳидаҳо ҳоло на ҳамаи мусофирон аз қоидаи нави вуруд ва хуруҷ дар гузаргоҳҳои марзӣ огаҳ ҳастанд. Дагон чи дамлаздан гирифтагӣ будум. Гирифт нами 2 моҳ пеш гирифта будум. Ина бод рафсода мекарад чи дамлаздан. дар билетфурӯшӣ чӣ нагуфтанд? Не. бархе мусофирони дигар ки дар даст гувоҳномаи COVID-19 ва сертификати воякубӣ доштанд мегӯянд дар Тоҷикистон гирифтан осонтар аст аз ин рӯ аз ин фурсат истифода карданд. Декану дама сабшин рӯка ки амуд ковида амуд Тоҷикистон гирифта биё ки иҷа камтара қиинтара гу. ҳатман мепурсанд. дар пайи бад шудани вазъи эпидемиологӣ дар кишварҳои минтақа ва ҷаҳон созмони ҷаҳонии беҳдошт ба Тоҷикистон тавсия додааст ки давраи чоруми моякубӣ муқобили бемории COVID-19-ро аз сар гирад. ҳоло тасмим шудааст ки моякубӣ чаҳорум ба гурӯҳҳои осебпазири аз 60 сола боло дар қадами аввал миёни табибон гузаронида шавад. аз оғози маъракаи моякубӣ дар моҳи марти соли 2021 то 19 август бештар аз 5 миллион ё 94.9% бо вояи якум, зиёда аз 5 миллион ё 93.3% бо вояи дуюм ва наздики 5 миллион нафар ё 88% бо вояи сеюм бар зидди бемории COVID-19 моякубӣ шудаанд.